ассалому алайкум ҳамватанони азиз, дӯстони азиз, касоне ки садои манро мешунавед, ман ба тамоми ҷавонони Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам ки ҳеҷ вақт фиреби золимҳо нахӯред. касоне ки шаҳрвандии иқомаи Русияро гирифтагим ва шуморо Русия истифода мебарад. ба ҷанги Украина ман гуфтаниам ки ягон ҷавони тоҷик наравед. унҷа мерем баъзе кушта мешавед. агар дар Русия иқомаро ки гирифти бод як рӯз 50 бор дига ёбтиваймат мекунад, шиносномаро мегирад аз дастат. пас ба Тоҷикистон мефиристонад то ин ки туро золимҳо дар Тоҷикистон зиндонат бикунанд. хоҳиши ман ҳаминае ки ҳар касе ки дар ин сарзамини Русия омадагӣ ҳамин чӣ тавре бигӯем мурғ боре ҳамчун як чумо инҷа дар ғуломаи канизякиро ба гарда гирифтагӣ, ман гуфтаниём ба ҷавонони Тоҷикистон ки аз ин кишвари Русия ҳеҷ фоида нест. иқомашам нагирем ва ғуломиро аз занҷири ғуломиро аз гарданатон бишканед. Русия ҳеҷ вақт барои мо хуб набуд ва хуб нест. Русия ҳамеша барои мардуми тоҷик қонуншиканӣ мекунад. ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳеҷ касе иқомаи Русияро нагиред. биравед дар сарзамини худатон истод шавед, дар сарзамини худатон дар бари ҷувонамардо, то ин ки душманони миллатро аз замин бароред, сарзамини худатон обод кунед, хизматгори падари модари худатон бишавед. ӯ русай, забонаш дигар аст, динаш дигар аст. як рӯз не як рӯз хиёнат мекунад. ҳеҷ вақт барои мо шумо хуб нестад. бо ма гуфтанӣ ҳастам барои мардуми шарафи Тоҷикистон ки иқомаи Русияро нагиред, ба даҳанатон сохтмонои Русияро нақапед. оё шумо номус надоред? танҳо роҳи ғуломиро гирифтагиед. 30 солши танҳо ғуломи урусо ҳастед ва шумо номус надоред биред дар сарзамини худатон кору фаъолият бикунед ва дар сарзамини худатон хизматгор бошед, хизматгори падару модари худатон. рӯзе мешава бо наму иқомае ки шуморо кишвари Русия додагӣ мисли қаҳрамони миллат шарифу каромат аз дастатон мегирад, дар кӯнатон дута мезана, бо 4 бор дига ёбтивайматт мекунад, ба ӯ сарзамин мефиристонад. номусро биомӯзед ҷавонои тоҷик. равед сарзамини худатонро биқапед. душман аз сарзамини худатон биравед. байрақи худтонро дар дунё бардорем, шиносномаи худатонро дар дунё тақсим кунем, ҷувонамардитонро нишон бидед, не ин ки ғуломи як уруси зард бошед. номусро биомӯзед ҷавонои тоҷик. худо нигаҳбонатон. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, дӯстони азиз, касоне ки садои манро мешунавед,